ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубе, саломатиётон хубе, настроенотон соза. имрӯз бардоро барои шуморо як навори пачкаи дига тайёр кардем. бисёр навори хубайне ки бисёртар хонаҳои заминӣ роӣ кардагиам. бардоро ҳози ман мегӯм ки чи ҳастае дар видео интерес инҷоҳоша мегӯм. бардоро як хонае, мисол ҳам хонара касе бихара, қатиш як мошин падаркае. бо баъди хона бардоро як хонаи дига ҳам ҳастае, касе ҳам хонаи дигаришам бихара, гову молаш падарка. як мошинчаи тенҷи дига ҳастай, некси фасона камрасходай, ӯ ҳам зурайне ки ва дигар чизорам роӣ кардагиай. видеои имрӯзаро то охиша тамошо кунед, хулоса беҳтарин омадагиай. ва барои чақчақҳои мо ҳам як дона лайки бепала бишхен, касе меҳмонем подписатсия кунен. ини номеродо агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен дар ватсапаш бинависен. рафтем акӯ. дӯстони азизан, акӣ навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро бо диққат тамошо кунен. ин хонаи десем бардоро қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмони ҷомӣ, калхози озорбойҷонда қарор доштае. дар 7 сотиқ замин 4 дархона кардагиай. бо дар тағаш бардоро 4 подвали дига ҳам дора. ремонти хай бардорои 4хонага коробкаи ана бо дар бари ҳамин 4хонага бо 2 хонаи барак кардагиай. уш ремонт дора, бидрои зиндагӣ карда мешава. او سوید هسته حجتوش 100% آشخانه حمام حجتخانه داره. اوغلی 10x4 هم داره. بردرو گرد خانه محکمه درختای میوه دهنده هم داشته. قریبی خانه دا بازار، مکتب، مغازینو هسته. نرخش $35,000 میگه، با تاجیکی 394,000 سومانی میشه. بردرو دوستان عزیز، کسی کمی خانه را بخره، قطعش یک ماشین پدرکه یا زیام صورت ماشین هم ببینین. $35,000 394,000 сомон бардоро, қатиш як мошини дига падарка. ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанен, имо WhatsApp дора. дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, номи пешинаш Қумсангир, ҷамоати Истиқлол, деҳаи Махтумқулӣ, водии 4 бардоро. анам хеле адрес дабдай. хоб 24 сотиқ замин, 3 дархона, як калидор дора. ремонт 100% мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову свет ҳастай, ҳуҷҷатош 100%, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона, оғил дора. дарахтои мевадиҳанда ҳам доштая бардоро. бо 20 сотиқ заминаш ана гандум коштагиай. мақсад ҳамин хонара бихарӣ, мисол 20 сотиқ замини дига гандум коштагиай, уш падарка. гирди хона маҳкамай, нарша бардоро ва хӯҳарои азиз 200,000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. 24 сотиқ замине бардоро 100% меарзад. нархиш 200,000 сомон дар ноҳияи ҷайҳун, номи пешнаш Қумсангир. занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. ҳам як дона лайки бепала бишхен, касе меҳмонем подписатсия кунен. дӯстони азиз, хонаи десен срочни бояд бифурӯшаша, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Киров 3 да қарор доштае. лави канали Вахш да будае. 23 сотиқ замин, 3 дархона, як веран дора, бо 2 дархонаи дига баракам дора. ремонтиш миёнае, мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ову свет ҳастай, ҳуҷҷатош бардоро 100%, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкамай, бардоро нархша 160,000 сомонӣ мега, қатиш гову гусала дора. мақсад ки ҳамин хонара касе бихара, бардоро гову гусалаш падаркай, чӣ хеле гуфтам, срочни пулиш дар корай. марҳамат, 3 та номерои телефоншам мондагиам, наи поёнгӣ номерошда, имо WhatsApp дора. бардоро ҳамин хона бардоро срочни бояд бифурӯшаша. 23 сотиқ замин, нархиш 160,000 сомон, 3 дархонаи дига ҳам дора. қатӣ бо 2 та бараки дига занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метиҳем. бисёри бардоро нависта буданд ки аз ноҳияи Данғаран хонаи заминӣ шава бимоне. бардоро ина хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, Навободи Кавралӣ да будай. хоб 10 сотиқ замин, 3 дархона, як калидор дора. ремонтиш миёнае, ову свет ҳастай, ҳоҷатхона, ҳамом дора. гирди хона бардоро маҳкамай, қариби хонада мактаби нав ҳастай, магазино ҳастанд, масҷидам ҳастай. дӯстони азиз, нархи ҳамин хонаи десен дар ноҳияи Данғара, чӣ хеле гуфтам, 10 сотиқ замин, 3 дархона, нархиш 150,000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ боша, бо арзонам мекуна. марҳамат, ина тамошо кунем, бо дигар суратошам ҳастай. касе ки харидор боша, бардоро марҳамат занг бизанед.
чихеле гуфтам бардро 10 сотиқ замин 3 дар хона дар ноҳияи Данғара ҷамоати Лолазорда 150 000 сомонӣ. ина рақамошта бо имо ватсапам доштай харидори аниқ бошен занг бизанен. дӯстони азиз эълон монад давом метем. ана касе мошин хона ягон чи дигара мефураш реклама кунам бардро аввали видео дама номерома мондагӣ марҳамат чизе дорен барои реклама дар мо бинависен. бардро дайвонекси соли баромадаш 1995 сӯзишвориш газ бензин кор мекуна, объём-мотораш 1.6 пир аст то як коробка механикае. соҳиби мошин гуфтагие ки мошинам 100% навай краска бировардагиамша, ҳамаш навай, салонаш тозаҳай. хоб мошина мегирӣ раҳмат мегӯй мега. на самом деле мошинчаи хушрӯ будай бардро қарор дорад дар шаҳри бохтар номи пешинаш Қурғонтепа нарша бардро ва хӯҳарои азиз 18 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ боша бо савдо ҳам мекунем. бардро беҳтарин мошинаи мошини камрасход 18 000 сомон, солаш 95, нексичаи фасонае. марҳамат занг бизанен. дӯстони азиз эълон монад давом метем. яд-се хонае ки савдо нашида буд бардро ҳамвора бо як бор дигар реклама кунем ки мисол ана як ягон харидори хича меёваку. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе бардро территорияи бозори Фаровонда ҷойгир будай. дар 8 сотиқ замин 8 дар хона кардагиае. ҳоҷатхона, ҳамом, кухни дар дирни хонае бардро ремонт чихеле десен коробка. пул боша бардро мегири хонара я ремонт мекунӣ. мақсад 2 этажа боша ё 3 этажаи фасона ине ки мақсад ки проекти хуб қати вардоштагия, расходи хушрӯ кардагия мардак. хоб бардро ремонти коробка гирди хона маҳкам, срочни бо нархи арзон гуфтагия. нархш бардро яъне ки бо маслиҳат бидай. хай договорноя нархиш алиша мешавад ба квартира дар шаҳри Душанбе. занг бизанем. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар номи пешинаш Қурғонтепа савхози Файзалӣ якумда ҷойгир будай. дар 6.5 сотиқ замин 3 дар хона як калдор дора. кухни, ҳоҷатхона, ҳамом, оғилам доштае бардро соҳиби хона мега ки хонара нав ремонт кардагием. мешава ки бидрои 100% зиндагӣ кунӣ бардро, ягон расход намекунӣ. гирди хона маҳкамай қаребишта масҷид, магазин, мактабам ҳастай, раҳи мошингузарам наздикай. бардро нархи ҳамин хонаи десен 180 000 сомонӣ бо арзонам мекуна. дар шаҳри Бохтаре бардро 6.5 сотиқ замин чихеле гуфтам 3 дар хона 180 000 сомонӣ нархиш. номерои телефонаш ҳастай. агар шумо харидори аниқ бошен марҳамат занг бизанен. дӯстони азиз эълон монад давом метем. аз ки ҷое ки замин хона квартира дар корай дар комментария бинависен ва морам дастгирӣ кунен. бардрои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар тарафи Заргарда қарор доштай. ана шаҳри Бохтар тарафи Заргард. дӯстони азиз чихеле гуфтам 4.5 сотиқ замин 3 дар хона як калдор дора. соҳиби хона мега ки ремонт 100% мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. кухни баня дар дирни хонае, ҳоҷатхона дора, гирди хона маҳкамай, ҳавлиш бардро стияшка кардагӣ будае. нархша 160 000 сомонӣ мега. ӯ гуфтагие ки касе харидори аниқ боша арзон мешава. фикр мекунам ки беҳтарин нархе бардро 4.5 сотиқ замин 3 дар хона дар шаҳри Бохтар 160 000 сомонӣ. харидори аниқ бошен занг занем. хоб дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ яъне ки Ленский район қишлоқи Гулистон 6 сотиқ замин 3 дар хона як калдор дора. ремонтиш коробкае. хай бардро чиевхи ҳам я шикатурш мекунӣ, я ранг борш мекунӣ ва медрои зиндагӣ мекунӣ. ҷои хуб дай ноҳияи Рӯдакӣ. хоб чӣ дора қатиш? ошхона, ҳамом дора, дар дирни хонае. ҳоҷатхона хай дар бериншай, ову свет ҳуҷҷатҳош 100% кардагиай. дӯстони азиз хеле гуфтам 6 сотиқ замин дар ноҳияи Рӯдакӣ нархиш 60 000 сомонӣ мега. харидори конкретни боше бо арзон мекуна. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистонам ҳастай, номерои Россияам ҳастай. марҳамат занг бизанен.
бардурои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ёвон срочни пулш дар корае. Дар ноҳияи ёвон қишлоқи Кулобод дар 5 сотиқ замин 3 дар хона кардагия ремонти хонаҳо коробкаи чихеле десен баня кайлдор дора ҳоҷатхона ҳамом доштае овсвет ҳастае. соҳиби хона мега ки срочни бардуро пулум дар корае нархша 85 000 сомонӣ мега. фикр мекунам бардуро беҳтарин нархае. 5 сотиқ замин 3 дар хона дар ноҳияи ёвон 85 000 сомон қариб ки бепулай бардуро. ина номерои телефонаш номерои тоҷикистон ҳам астае, номерои россия ҳам астае. маълумоти бештара занг бизанед. бардуро чӣ хеле гуфтам ана яхе чизо савдо нашида барои ҳам бор диюнбора рекламаш кардесем. ин обу ки фурӯшед десен оригиналай фирмаи Toshiba памятиш 500 гигабайт состояниш навай қатиш бардуро мушка документ дора. адрес бардуро Россия Московский област ана город Красногорск қарор дошта метро Тушина электричка Павшино дабдай. хоб ҳамин адресаи хай бардуро бисёр хай дар Россия медонен. ана бо як бор дига мегумтон ки Московский област город Красногорск метро ана Тушино дабдай электричка Павшино. нархша 18 000 рубл мега. касе харидори аниқ боша арзон мешава. бисёр чизи хуб айне ки занг бизанен. имо WhatsApp дора. дӯстони азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор қариби роҳи оҳан дабдай. 8 сотиқ замин 3 дар хона як кайлдор дора як веранти дига ҳам дора бардуро бо беранда 2 хонаи бараки дига ҳам кардагиай баня овсвет ҳастай. хоб ҳамаш 100% карочи гирди хона маҳкамай сменблок қатӣ ҳавлиш стяжка кардагӣ бидай бардуро ана хулоса ҳамаш 100% ягон камбудӣ нест. документош ҳам 100% кардагӣ бидай. 8 сотиқ замин 3 дар хона чӣ хеле гуфтам дар ноҳияи Данғара бардуро нархша 150 000 сомонӣ мега. дар ноҳияи Данғара деҳаи Лолазорда 150 000 сомонӣ. хонаи хушрӯе бардуро. ина номерои телефонаш маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азизи мошини десен танҳо алишияе. оз ман ҳамаи маълумотша ба шумо мегӯ метавам. Kia Rio 4 соли баромадаш 2017 сӯишвориш танҳо бензин объём мотораш 1.4 литр коробка механикае. соҳиби мошин мега ки состояние мошин зурай балонош навай. адрес Москвада Московский област город Красногорск дабдай. чӣ хеле гуфтам бардуро фақат алишияй ба квартира ё хонаи заминӣ алиш мекна тарафҳои ваҳдат ё шаҳри душанбе да боша бардуро ё квартира ё хонаи заминӣ фарқ надора алиш мекадай мисол дар Тоҷикистон. ин мошин худаш дар Россияе. хай хулоса ина номерои телефонаш ҳастае. имо WhatsApp дора далши чақчақа қатъиам яка мекунем. дӯстони азизи бад навори хона мошин ноутбук чизе ки дар мо равон кардам барои шуморо реклама кардем. касе ки то охири видеоро тамошо кард дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо кардем. ва агар видеои имрӯза шумо да мақбул шуда бошам я дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен. касе меҳмонен подписатсия кунен. агар битонен ҳамин видеоро дар имо дар дига сайтҳоятон падилитсия кунен. раҳмат барои дастгиритон бардуро. ана раҳмат ки як хелат хонахар ҳам нестена дар комментария фикрҳои беҳтарин менависен. мақсад моро дастгирӣ мекунен. зинда бошен. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша бардуро. ана худона эҳтиёт кунен. хай